тамошобино аз тарафи фирмамон гостиница барои ҳамамон бепул буд, лекин дар як комната 3-4 кас хоб меравад. Ман барои худам отдельно як комната снимат кардам. Инама тамошобино отдельно як комната снимат кардам. 3 рӯзаш $400. Ай ҳама якум этаж вид надора. Машалла айма вид дора тамошобино. Ама мехезам ами прям ки ами рӯ парои мачити пайғамбармон мехезам. Ана ҳамун савзаке ки мебинен шумо мегӯянд ки ҳамуҷа пайғамбармон ба хок супурдагия. Бо аниқша намедонам, вале экскурсиямон мебаранд, ҳамаша видео мекунанд. Вообще ман беҳад хурсандам тамошобино, беҳад. Мана кор мекунӣ барои худат комфорт мекунӣ, роҳат мекунӣ. Инам хеле ҷои исломӣ омада сари ором кати ибодат мекунӣ, ба хоҳиши худат дам мегирӣ.